Апи шумо ман биёд нишон диҳед? Ин зе номаш? Намедонед, неки интерес не? Чипс гифта гифта гавз неме? Чипс мехӯред? Нозини хон? Нозини? Ман биям нишон диҳед? Ин зе номаш? Ин гурбача номаш зе? Гурбача гурбача, Маша мегонс неме номшон? Неме? Ва зе хӯрдааст? Шумо газ пухта метид ми гурбача? Колбоса. Зирбомда ми ё ҷӯшонда? Зирбомда. Чер телефон газ немиё видео вызов кунам? Не, не, не. Амалаш. Не, або YouTube Таҷикшоу Кидс бинеме? Мом тиям шумо? Ё худтон метавонед не? Ябо ёвид чи? Таҷикшоу Кидс чи? Меброби? Ябо ковид чи? Мо кино меброд. Кино. Ваям кинои Таҷикшоу Кидс. Ябо Таҷикшоу Кидс нависед? Кино. Не, о, ме поискаш якоз поиск кедид. Я поискаш занед чи? Ябо нависед Таҷикшоу Кидс. Ме бижан ализа нависед. Хато бромад. Нависте тиам меё? Бичи або? Ҳамина тамошо кунем на аддамо. Сони зор ина вай шавад. Мана Таҷикшоу Кидс кунем ана. Ана бромад. О, умда зер кунед чи? Ана ҳо ҳамаям бача мана шумо ба иштагида. Я моничи якчи? Кадомш бинем? Шумоям хика мепартон сони. Ай ту дида мешнед. Ичи ме? Дакор неме? Интересно, зебдаст намешам? Ана шумо чанд сола бигӯед ман бе? Не, не, интересно не. Кушим ми бе? Мультик монид якта, ҳамша. Мультик бинем. Кама кака? Ҳечи, ҳечи манаш мультик бинем язон. Зе номаш мультиктона? Барби. Ягонта кино монед, кино бинем. Кинотон мулк фитид ку? Кинои чӣ ҳай? Детский ми ё? Макунен. Кидс ку ина? Ина Таҷикшоу Кидс ку? Ин дига ҷонда будики. Ҳа, ин дига ҷонда буд, тоғри. Шумо нақстар медонед, ама? Ин дига ҷонда буд. Ин дига ҷонда буд, ҳа. Ҳозир куҷо омдагӣ? Ҳозир? Аҳа. Вай корхона. Вай корхона. Ин дига корхона? Да, ин дига корхона. Ва бача ҳамо ҳамо ме? Ҳо гамезнад ку? А? Мешиносед ми вай бача? Ким вай? Намедонад. Ябо афчони бинед, кани яб монти, афтар, афча. Истодем. И ким вай? Ҳо вай бача ким вай гавзуски, савол додсиги? Ман неми вай? Ин дигар корхона. Ин дигар корхона. Тӯри, инҷа дигар корхона. Ҳама ман шумо ҷиғзанда дигар корхонада. Я гавзини моям фте. Ман косметика кадаги. Кани ҳабу косметиктона монед, съёмка шайме? Косметикам нест, аз ман косметикам нест. Суратигитон, эқа маъқул нашуд косметика дигитон. Нитто, а? Она гуфтаги косметика накуфтаги. А, оли майдача ту гуфтаги, а? Ҳамба шумо кадиду сурат нагифта секи рӯз кадид. Тактики зо. Ӯсу нигоҳ кадид. Рӯз кадид де, а? А оно утки нигоҳ када рӯз када. Молодец, надидам охи? Бена ҷанг медодам? Чизе мегуфтан соне? Ман соне аз дига кор када, аз дига када. Серавно мекадид. Бу кадам, гӯштигиш не. Бо аз дига косметика мекадид. Гап нест. Мегӯяд? И онам дига кас ки сурат гуфтаги. Не, я? Не. Ки Ким ки сурат гирифтия? Ман намешиносам гӯед. Ман иқа намешиносам лекин. Кай нишон тид чи? Мана. Кадомшо онтон? Ман ина. Ҳа, ино онтон. Ва ё намешиносид ме? Иҳа, не, хато кардим. Гӯш кунед, шумо полни интернетро мешунидми ҳар рӯз? Инстаграмда мешунидми? Не ме? Гӯш кунед, шумо ашёлчиам мешиносидми? Кадом ашёлчи маъқул шумове? Кадомеш? А тоҷикиме ё русиме? Русӣ. Номшон зеве? А нозим? Барби. Ва ашёлчими Барби? Россиям дид мехонанд? Дедом ашёлчиде. А? Чӣ хел ашёлошон ҳай? Ашёлшон нест, якта ашёлшон. А? Хиёлшон ки мӯл шавад ме ашёлшон? Кадом ашёлчи мониш чи? Ҳай меоз телефонтонам? Кани бичи бичи. Чӣ дедом ва? Кани? Минҷанда манам хая. Вай. Имрӯз имрӯз бутун мо ҳамин телефон ки банд мешима асё. Ӯтоқотон ва ё? Ҳа. Номшон зе? Номшон Барби. Ба ҳама Барби, а? Барбихон, Барбихола. Менин дедомон Барби. Дадотонам Барби. Дадотон мебиён? Шуд гап нест, биён. Қатъи дадотон гавз намесон ё? Инҷо мешинам дадом? Ҳа, ҷои ман ба мешинам, ман ҳо ӯсу мебурам. Хоҳи дига. Ҳамихел кунем нағз мешумам? Дадотон ки зеҳои нағз меҳоз мешумам. Мегӯям, чунки ҳама мехӯрам. Ҳама чиз харида мебиёна? Дадотон ҳеҷ чиз не намегӯям шумо? Ҳама чиз гиром метиҳам? Гулчамоҳа. Зетон ҳа? Гулчама анёчманда ҳа. Анам заказ мекунам гулчи як лай мегзананда. Анам заказ мекунам. Ҳар рӯз якта гурбачим биёд. Ҳа, якта якта мебиёд. Гулмур гурбачамоҳа. Хона пури гурбача. Ва ҳама зе мехӯрад? Ҳамаш ва мехӯрад. Ҳамаш. Шумо аппи гурбача шумо ме? Ким нигоҳ? Чипс мехӯрад. Чипс мехӯрад. Шумо мехӯред? Ё гурбача мебарид ме? Не, а? Хуб ча худтон, тӯр ме? Зе гуфтед, Нозинахон? Гурбача намехӯрад ки. Ҳозир худтон чипс мехӯрад гуфтед ку? Зе мехӯрад, гӯшт мехӯрад, гӯшт. Гурбачи мо мехӯрад, гурбачи дигар ким не? Да, гурбачи шумо только ба иштия, ту. Дайро зӯр ме обош? Обош вай рангаш. Чӣ хел рангаш? Сип-сиёҳ. Сип-сиёҳ. Вай ҳамихел сип-сиёҳ буд ме? Обош. Илиқ буд ме худаш? Ҳа, илиқ ку. Худаш ка обош. Аристон дар гифтаги будаст, значит? Аристон дар гифтагиё? Ҳа. Ҳа. Обаш худаш намебиёд. Обаш намебиёд. Аристон вайрон, значит. Аристон вайрон. Аристон вайрон. Дадомам ишкуншонанда ҳеҷ нест аст. Авқот ҳаст. Худаш естественно авқот мешавад. Авқот мехӯред, авқот мешавад. Ино дадотон ме? Ҳа. Ино дадом. Мана бо дадом, мана. Кани, кани, чӣ? Ашёлоқшоно азод медонид ме? Ягон чи або хонед? Дадом за хона не? Не, шумо хонед? Кадом Мана дадом, мана. Ҳа, ҳа дидам. Кадом ашёлшон нағз медонед шумо? А? Ҳамаша намедонам. Кадом ашёлия нағз медонед вообще? Ин дадотоно. Манам ҷош бояд ин худам метиҳам. Шумо ҳам ту гав занед ман ки? Малаш шуд мӯл не, ман мӯл вақто намегирам. Шумо серкор фаҳмидам. Ҳам ту хай гӯед бед. Бид, ман шумо подарка метиҳам. Ин подаркатонро гиред, ин шумове. Ин шумове. Меи гиред, сен рафтан мегиред. Серьёзно. Честное слово. Ҳам то камил нигоҳ кунду. Хай гӯй. Хай, таҷикшо кице бентон гӯй. Та малаш, хай.